Тифл будам, тифл будам, тифлаки ширхора будам, андарон гаҳвора будам, бо ҳазорон нола будам, кӯдаки яксола будам. Модари ман шир медод, шири пурмеҳру садоқат, модари хушқаду қомат, модари ҷонбахши ҷонӣ аз худои осмонӣ. Замин хокистари сард аст модар, замин хокистари сард аст модар, ҷаҳон олудаи дард аст модар, ки имрӯз ҷои мард номард гирифта, заиф бо сустияш мард аст модар. Мардо, аз он ҷумла худам, ҳеҷ фикр накунем, ки зано пастанда меистанд. Зано ҳозир аз мардо ҳаракат карда баланданд. Барои чӣ? Барои он ки ҳамаи чиз муҳайё дар Россия. Метавон баромада бемалол кор кунанд. Баъзе ҳолат мову шумо дар кор неем. Барои ҳамин ҳаракат карда ҳар як рӯз, ҳар як сония, ки мо ҳамроҳи арӯсу зану худамон мешем, қадр кунем, дӯстон. Агар қарошон баробар баробар пешам мекунанд. Барои ҳамин ҳушёр шавед, дӯстон, қадр кунед.